бахшидан албатта амали хеле хуб аст, аммо вақте ки 10 бораву 100 бораҳо мебахшиву бозам ҳақиру таҳқиру таънасор мешавӣ, он вақт дарк мекунӣ ки ин бахшиданҳоят хеле аҳмақӣ буд. бинобар ин набахшидани касоне ки шуморо ба нобудӣ мебаранд авлотар аст. мегӯянд худованд бузург асту мебахшад, пас бояд бахшид. вале то нафаре таҳқиршудаву мазлум туро набахшад, худованд ҳам ки намебахшад, пас ман ҳам ин дафъа намебахшам. ва шоядам худованд маро барои ин дафъа бозам бахшиданам набахшад. кӯшиш накун, ман дигар намебахшам. барои худамро пайдо кардан, барои таҳқир нашудан, барои эҳсосамро поймол накардан, барои нобуд нашудан ман дигар намебахшам. онеро ки кулли дунёям шумурдамашу дар охир фаҳмидам ки ҳеҷ касаш будам, намебахшам. дигар намебахшам онеро ки ғурурамро шикаст, онеро ки пеши худам хеле хурдам кард, онеро ки аз бахшиданҳоям суистифода кард, онеро ки ҳар бор иштибоҳ карду мутмаин буд ки мебахшамаш. ӯ одат кард ба хато кардану имкон хостан. вале ман дигар намебахшам. сояҳоро, садоҳоро, нафасҳоро, муҳаббатҳоро, ҳар киро ки 100 бораҳо иштибоҳашонро такрор карданд. ин дафъа худамро барои замонҳое ки мебахшидам нахоҳам бахшид. муҳманижаи давлат.